салом алейкум. Ина мо дар границаи Ӯзбекистону Тоҷикистонино. Бародаро заште семинаки тараф на ай тарафи ина иксо тарафи Тоҷикистон. Ина то мекунам тарафи Ӯзбекистон. Саксан то қуз. Чундаме? Ана бародарои азиз, мо айни ҳол омадем дар Ӯзбекистон, пойтахти Ӯзбекистон, шаҳри Тошкент ҳузур дорем. Рости гап фақат ҳамин дамасоли дидестаму тикочавам хеле чизо. Хай шаҳри обод, шаҳри сакини ватан мондани мебурӯ, хай шаҳри обод. Салом алейкум. Ташкент. Центр Ташкент да? Центр да? Центри Ташкент или дальше? Узбекистан. Акаҷон центр qayerga? Центр Toshkent o'zi. Amir Temur haykal. Da, o'sha yerdami? Rahmat aka. Дӯстони азиз, рости гап дар Ташкент ҳеҷ навегарам нашуд. Як ош хӯрдему, баромада ба сӯи Самарқанд сафар карда истодем. Насиб бошад бо дар Самарқанд бо мехӯрем бо пули бародарон ина Парвизҷон, ана Авзалҷон, дар яқиб оператори мо Фаррухи Ашурзод ва хонумаи зебо Нилуфарбону ва дар пеш нишастанд Нармани ҷавон Рӯзибеки Файзалӣ ва ронандаи мо Юсуфҷон. аз Тошкент насиб да бошад Самарқанду Бухоро. ба холи ҳиндуяш бахшам Самарқанду Бухороро. Чӣ гуфтӣ? Не, ду сарқанду ду хурморо. барои шумо. мана дӯстони азиз, айни ҳол мо дар маркази шаҳри Самарқанд ҳастем. البته شهر زیبا